салом, як хабар. дар Тоҷикистон то охири соли ҷорӣ китоби сурх барои бори сеюм нашр мегардад. Қарор аст ки дар таҳрири нави китоб 304 навъи растаниҳо ва 253 намуди ҳайвоноти нодире ки зери хатари нобудшавӣ қарор доранд дохил карда шуданд. баъзе намуди ҳайвоноту набототе ки пурра нест шуданд хориҷ карда хоҳанд шуд. ба нусхаи нави китоби сурх аз растаниҳо лола, дулона, дарахтони себи худрӯй ва ду навъи дарахти ноки худрӯй, аз ҳашарот бошад ду навъи парвонаҳои сарғафс, моҳи сафедчашмаки аралӣ ва сурхбол, инчунин 5 намуди шапарак дохил карда мешаванд. Аз паррандаҳо бошад як намуди кабутар ва мусича. бо сабаби тамоман аз байн рафтан сарварча, касруф, латтахӯрак, ширдораки бадахшонӣ аз китоб пурра хориҷ карда мешаванд. ҳамчунин ба феҳристи растаниҳое ки қарор аст аз китоби сурх хориҷ шаванд, ин дулонаи сурхак, чинораи хоҷамастонӣ ва санглохгиёҳ шомил карда шуданд. хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.